211 این рақами ягонаи маркази тамос дар вилояти Суғд аст ки оғози моҳи май барои пешгирӣ аз сироятӣ ба коронавирус фаъолияташро оғоз карда буд. занг ба ин рақами ягона яъне 211 ройгон буда ҳамарӯза гурӯҳи 20 нафари кормандони марказ муроҷиати сокинони шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғдро қабул мекунанд. давоми якшабона рӯзи охир муроҷиат ба ин рақами ягона 50 ҳолатро ташкил додааст. аз ҷониби мушовирони маркази тамос тавсияҳои муфид дода мешаванд ва ҳамзамон рақамҳои иртиботии табибони оилавӣ ва он шахсони масъуле ки барои пешгирии бемориҳои сироятӣ вобаста шудаанд рақамҳояшон дастрас шуда истодааст ва баъди оне ки рақами 211 фаъол гардид муроҷиати шаҳрвандон доир ба масъалаи безараргардонӣ бисёртар ба назар мерасад ва шаҳрвандон аллакай дарк намуданд ки пешгирии ҳама гуна бемориҳои сироятӣ аз тозагиву озодагӣ вобастагии бениҳоят калон дорад. муталиб маҳмудов ҳамарӯза зангҳои воридотии марказро қабул мекунад. вай гуфт то ҳол яъне аз субҳ то соати 10 санаи 20 май ду занги телефонеро қабул намуда аз рӯи дастурамали муваққатии раёсати тандурустии вилояти Суғд ба онҳо посухҳои мушаххас додааст. муталиб мегӯяд ки бештари муроҷиати шаҳрвандон вобаста ба безараргардонии маҳалли зист доир ба рақами иртиботии табибони оилавӣ аст. аз ҷониби операторони ин марказ дар муддати аз 30 сония то 1 дақиқа ҷавоб гардонида мешавад. маркази тамос оид ба пешгирии бемориҳои сироятӣ 24 соат фаъолият мебарад. дар назди мо варақаҳои махсус аз ҷониби раёсати тандурустии вилоят дастрас карда шудааст ки рақамҳои иртиботии сардухтурони беморхонаҳо, роҳбарони сохтори КАЦ, табибони оилавӣ ва ҳамзамон раисони ҷамоатҳо, шаҳру ноҳияҳо дастрас мебошад ки вобаста ба он мо рақамҳои иртиботиро дастрас мекунем ва дар як вақт аз ҷониби мушовирони маркази тамос ҳамин шахсони ба шаҳру ноҳияҳо ё маҳалҳо вобаста шуда огоҳӣ карда мешаванд ки шаҳрвандон доир ба ин масъала муроҷиат намуданд ва бояд ба онҳо сари вақт яъне ёрии амалӣ расонида шавад. аз рӯи таҳлили мушовирони маркази тамос давоми 25 рӯзи охир муроҷиати сокинони шаҳри Хужанд нисбат ба дигар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд бештар аст ва сокинони ин маҳал 222 маротиба занг зада оид ба ҳалли мушкилоти худ муроҷиат карданд. ба шумораи муроҷиат сокинони шаҳр ҷои аввал доранд. дар ҷои дуюм оид ба шумораи муроҷиат ноҳияи Бобоҷон Ғафуров аст ки 55 муроҷиат шудааст. аз ҷониби сокинони шаҳри Панҷакен бошад 6 муроҷиат шудааст ки он қабул ва баррасӣ гардидааст. аз ҷониби сокинони шаҳру ноҳияҳои Гулистон ва Айни 4 ададе, Бӯстон, Исаравшан ва Деваштиш 3 ададе, ҳамчунин Масчоҳ ва Масчоҳи Кӯҳӣ 2 адад муроҷиат шуда мавриди баррасӣ қарор гирифтааст. шумораи умумии ин рақами муроҷиати 307 ададро ташкил медиҳад. салоҳе ки занг мезананд шаҳрвандон оиди безараргардонии маҳалли зисти худашон, оиди рақамҳои телефонии тиббу оиливиҳошон, оиди бистарикуниҳошон, оиди дарди сар, оиди дарди дил занг мезананд, оиди табибони махсус гардонида шуда занг мезананд. аз тарафи операторони мо рақамҳои телефонии хадамоти безараргардонии маркази назорати эпидемиологӣ дода мешавад ё ин ки рақамҳои телефонии марказҳои саломатии шаҳру ноҳияҳо дода мешавад ва инчунин дар навбати худ аз тарафи операторон ва ҳамон мутахассисоне ки оиди ҳамин саволҳо вобастаанд занг зада оиди занги ҳамин шаҳрвандон хабардор карда мешаванд ва назорат карда мешаванд ки иҷроиши ҳамин занг чӣ шуд. дар рӯзи охир зиёда аз 90% зангҳои ворид гашта ҳамашон қаноатбахш қонеъ карда шуданд. беш аз 40% муроҷиаткунандагон ба маркази тамоси вилоят оид ба дастрас намудани рақамҳои маркази саломатӣ ва мутахассисони соҳаи эпидемиологиро ташкил медиҳанд. 26% муроҷиат бошад оид ба ташкили корҳои безараргардонӣ дар маҳалли худро фаро гирифтааст. ҳамчунин суолҳои вуҷуд доштани тест оид ба муайян кардани COVID-19, танзими нархи дору ва зери назорати ҷиддӣ гирифтани дорухонаҳои ҳудуди вилоят, ҳамчунин қабул накардани бемор ба беморхонаҳо аз мушкилоти мардум буд ки ба маркази тамоси вилоят муроҷиат шудааст. гузориши Саид Мухтори Саиданвар, Мафтуна Шукуров ва Насим Раҳимов барои барномаи иттилоотӣ хабар.